соли 2020 14 корхонаҳои саноатии шаҳри Хуҷанд аз ҷумла Сомонсухт, Дӯсти Амирхон, Қолинҳои Хуҷанд, Ободкор, Нонпези Хуҷанд, Чинор, Лаъл, Мармар ва ғайра тамоман фаъолият накарданд. Дар дохили корхонаи Лаъл боз чанд корхонаи хурд мавҷуд будааст ки фаъолият карданд. иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода аз фаъолияти яксолаи ҳукумати шаҳр натиҷагирӣ намуда аз он нигаронӣ кард ки аксари корхонаҳои хурде ки дар дохили як корхонаи бузург фаъолият мекунанд дар қайди ҳисоботи оморӣ нестанд. бино ба гуфти вай ин ҳолат дар чанд аз корхонаҳои саноатии дигар низ ба чашм мерасад. Ёки мисол мана вай ба Садаф мо рафтем ҳамроҳ мана Мамад Шавкатович будам, муҳтарам вазири саноат ва технологияи нав рафта дидам пурра зиёда аст, хато накунам қариб 13 гектар изофа масоҳат дорад. Пурсидосиян роҳбари корхона ҳамиҷа роҳбари дастгоҳ вай рафтагиан колегиян аз роҳбари корхона пурсидосиян ки ман ту чӣ ёрдам кунам, ягон пешниҳод дори таҷҳизотиам ё ягон кредити бефоиз гиронтиам, ақалл ягон пешниҳод надорам, бизнесплан надорам. ихе ки мо буҷо қай саноата пеш мебарем. Анамунам даруни Садафа чанд қадар корхонаҳои майда ҳаст, ягонташ ҳисоботи оморинда нест аст. 13 мешавад корхонаи ки ҳамаш соркура инфиродӣ бо. Хай ҳисобот ҳаст шумонда оморанда. паҳлӯи дигари ташвишовар дар соҳаи саноати шаҳр ин иҷро карда натавонистани маҷмӯи маҳсулот дар 77 адад корхонаҳои саноатӣ мебошад. муовини якуми раиси шаҳри Хуҷанд Хайрулло Ғайбуллозода ин ҳолатро ба пандемияи коронавирус ва набудани фармоишгару қувватнопазирӣ дар соҳаи саноат вобаста намуд. аммо Фирдавс Шарифзода мегӯяд ин баҳонаҳои умумӣ аст. вай ба масъулини ин соҳа супориш дод ки сабабҳои иҷро нашудани маҷмӯи маҳсулоти саноатиро айни худ дақиқ намуда фаъолияти кориро дар ин самт пурзӯр намоянд. дар ҳақиқат имрӯз ҳамин корхона кадом сабаб ки маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ иҷро карда натавонист, чанд қадар бард гирифт, чанд қадар маош дод, чанд қадар андоз дод, як бор таҳлил шуд, ягон таша ҳамин ягон корхона таҳлили аниқ надоредон ки сабаби асосӣ дар маҷмӯъ мегӯедон ки пандемия буд ё ки фармоишгар набуд ё ки маҳсулоташ дар вақташ наомад, лекин ҳар як корхона дар алоҳидагӣ бояд ки таҳлил шавад. бино ба маълумоти муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода, новобаста аз шароити пандемия ва мушкилиҳои ҷойдошта ҳаҷми маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхонаҳои саноатӣ давоми соли гузаштаи 2020 нисбат ба соли 2019 15% зиёд шудааст. дар ин давра 17 корхонаҳои саноатии шаҳр номгӯҳи маҳсулоти истеҳсолшавандаро зиёд намуданд ки аз ин ҳисоб ба маблағи 269,8 миллион сомонӣ маҳсулот ба давлатҳои хориҷӣ дуру наздик содирот шудааст. маврид ба зикр аст ки дар давраи ҳисоботӣ новобаста аз таъсири омилҳои манфии дохилию беруна ҳаҷми умумии маҳсулоти истеҳсолгардида ба 1 миллиарду 492 миллиону 800 ҳазор сомонӣ расидааст ки нисбат ба ҳамин давраи сипаригардида 15,2% афзудааст. таҳлили нишондиҳандаҳо собит менамояд ки дар ин давра дар соҳаи саноат 17 адад корхонаҳои нави истеҳсолӣ бо дар назар дошти соҳибкорони инфиродӣ 427 ҷойи кории нав таъсис дода шуда шумораи умумии корхонаҳои истеҳсолии калону хурд ба 169 адад расидааст. Фирдавс Шарифзода таъкид кард ки чанде аз корхонаҳои саноатии шаҳр давоми соли 2020 маҷмӯи маҳсулоти истеҳсолиро 10-12 маротиба зиёд иҷро карданд ва аз ин ҳисоб камбудии корхонаҳои дигаре ки умуман фаъолият накарданд ё худ маҷмӯи маҳсулотро иҷро карда натавонистанд пӯшида монд. вай мегӯяд Хуҷанд бояд имрӯз маҷмӯи маҳсулоти саноатиро накам аз 130% зиёд иҷро карда тавонад. рафта ҳар як дар ҷояш дида гурӯҳи корӣ ташкил карда мана абар иқтисодиёт шӯъбаи иқтисодиёт саноат ҳама рафта сармоягузорӣ идораи амвор ва сармоягузорӣ рафта гурӯҳи корӣ карда ман ҳар боре мегӯям ҳар як корхона ҷобаҷо мо бояд ки ҳам маҷмӯи маҳсулоти саноат пурра таҳлил карда мода кор андоз сардори нозироти андоз маълума мана ҳамун баъд маблағҳо муайян мешавад. چی قدر با اندوز برنده ها هست اونجا اینه تو هر یک اینه اگر تحلیل نکنیم نمیشه.
از مقدار عمومی کارخانه‌های صنعتی در شهر خوجند 64 عدد یا خود 37.9%شان 27 نمود مال‌های واردات عوض کننده به مبلغی 431.8 میلیون سومانی استحصال نمودند که این نشان دهنده نسبت به همین دوره سال گذشته 77.6 میلیون سومانی یا خود 21.9% افزوده است. با برابر دستاورد در ساحه صنعتی شهر اینچنین کمبودی نیز جای دارد که بنا به گفته اجرا کننده وظیفه رئیس شهر خوجند فردوس شریفزاده در سال نوی 2021 باید برطرف کرده شود. گزارش فرزانه شمسی و نعیم جان ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.